аловдин абдуллоев аз нураи шинохтатарин ва маъруфтарин чеҳраи саҳнаи тоҷик бо зарофату хаҷ лутфи латиф дар байни мардум машҳур гардида буд. бо 15 майи соли 1965 дар шаҳри бохтар дар оилаи хизматчии давлатӣ ба дунё омадааст. падараш ҷаъфар абдуллоев хизматчии давлатӣ буда дар софторҳои гуногун фаъолият намудааст. аловдин муассисаи таълимии рақами 6 шаҳри бохтар ба номи устод лоиқ шералиро хатм намудааст. вақте ки дар синфи якум таҳсил менамуд, тамаррӯза баъд аз дарс ба хона омада гуфтаҳои омӯзгоронашро ба волидонаш қисса мекард. тақлидаш то ҷое табиӣ буд ки пайваста аз ӯ хоҳиш менамуданд ҳарфҳои омӯзгоронро такрор намояд. ҳангоми дар синфи якум таҳсил намудан филмбардорони рӯҳ барои филми агар хоҳӣ хушбахт бошӣ ба шаҳри бохтар омада аз миёни ҳамсабақонаш ӯро интихоб карданд. ҳамин тариқ аз давраи мактабхонӣ ба олами санъат ва синемо қадам меҳод. дар давраи мактабхонӣ дар маҳфилҳо дар озмуни ғунчаҳои санъат иштирок намуда ҳангоми баргузории консерту намоишҳо ӯ тақлидкорӣ менамуд. дар дил орзуи ҳунарпеша шуданро аз айёми кӯдакӣ мепарварид. дар баробари оне ки падараш ҷаъфар абдуллоев хизматчии давлатӣ буд, ба санъат меҳри беандоза дошт. сабаби асосии ба ин ҷода қадам наҳодани аловдин абдуллоев падари соҳибфарҳангаш буд. дар оила онҳо ҳам аз аҳли ҳунаранд. асбобҳои мусиқии зиёде доира, дутор, рубоб, таблакро